Yo, Resproralik وقتی مگذشت است عشق به جواب مانده اولم Yo HM Records Да гушару зовозат, да ёдам қаҳринозат ҳусни ҷамолат мия пеширу мегум даври соз бит хатиш вақтои хиши романтика ва туфа бит рӯзи дню хашпадезиш да беҳисоб гили пуфак бит у кандайма ҳаёти нав дига сайтои нав профилша маҳкам када рафт холӣ мон дастои ман неки маладес қоил шидак дуруғ биду қарӯзо қоил шид неки то ма фаҳмидам ҳаёт ма сӯзон маро ошиқ да хид кард ҳастима бидина бидма бахшидам ҳаму хеламар шавток мезад дырин ма таги домаш ма далом кабидак у хонаш да шишта инстаграм да нақл мекадак дагонаш да ралик имшавам маста имшавам таги домдай ва у қасухтаным камай ма да бахшиними ҷонта мая нигоҳта ба 5 соли реперим харидам ма ҳозира паренод нестам ишқи кӯдакитам чандов гуфтӣ наги нома нафаҳмам ака басай номи ту дар рептоқане баъди ҳар я нафаса хандаи каса дида пеши рундай хандаи ту париди айлонай ма парвоз ку парандаи ту гап ногирандаи ту намери долга ноҳурмати тоқатанай репи ма да нести да чанд тӯҳмати обрӯи волидайна обрӯи бародар рехтай пашти ту ту намефаҳмӣ бихаво бигар чариданги дашта дида гусалачай даштима тақдир аёд бирор ма да вақти синфи аштима вақти ура диданма вақти ошиқ шиданма ки дашт ба дашт гаштанои у қариб ки киштанма ҷое ки ӯ мегарда какта баландида яма пастида одат накардам у хехирсандида ма қатиш бахт гуфтам орзу кардам у шоҳид буд ниятам қатиш ишқи дарози беҷидоӣ буд фақат сухтани ма намоён буди ҷидоида не ки бас мекунам сухтанаи доф худо шоида рашк мекардам беҳуда рӯзои дароз да фикриша ӯ бепарво як борам ма да насухтак дилаш ай аввал намекардим ошиқ мефаҳмондима обод мекуним хиёлам не ки ранҷондима баъд кентой кайфӣ ёфтам масту алафӣ ёфтам фаромӯш мекунам хиёлам репери кайфӣ тофтам чашми мардама да ҷалбши чашми ма химори ту чӣ меша ай сар биёя дӯстам бидори ту может ай кайфам биром может ай репам бирам мухлисам миёва кумир шаранги ма репер пирай не ки ранги ма ошиқ нест хиёле мекунам ичка ишқи ту ви репери ма ҳаёт ма гиҷ кард не ки ранги ма ошиқ нест хиёле мекунам ичка ишқи ту ви репери ма ҳаёт ма гиҷ кард